боғи фирдавс дар яке аз хиёбонҳои шаҳри бухтар ҷойгир буда масоҳати он қариб 2 гектарро ташкил медиҳад. солҳои тӯлонӣ ин мавзеъ дар мавриди назари ҳадафҳои ободкоронаи соҳибкорон қарор дошт. соҳибкори ватанӣ Нусратулло Файзуллоев дар як муддати кӯтоҳ ба истиқболи санаҳои бузургу таърихӣ аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, боғи фарҳангии Фирдавсро ба мавзеи писандидаи меҳмонону сокинони шаҳри Бухтар табдил доданд. муассисаи фарҳангӣ шабонарӯзӣ фаъолият карда, чун айёми гармиҳои фасли тобистон аст, шаҳрвандон аз қисмати шабона барои дилхушӣ ва истироҳату фароғат ба ин ҷо меоянд. 10 намуд марказҳои дилхушӣ оварданд. айна фарзандонро мебинем, хирсанданд ҳамаш, бо ҳамроҳи волидайношон омада ҳар бегаиё дилхушӣ мекунанд, тамошо мекунанд, мебинанд. хай бо насиб бошад, мақсад аст ки бо аттраксиони калон меорем, насиб бошад инҷода. айна чизои нав ҳамаш ҳаста. ина барои обедҳои гарм, бассейна, ина ҷои обозӣ, ҷои мошинчова, фарз мекунед лодкаи калон, ҷои гудакҳо оно барои аквачитшон. фикромон оли ай пеш бисёранд. соҳибкорони ватанӣ барои истироҳату фароғати хуби сокинон муҳити зебову создорро фароҳам сохтанд. беш аз 10 маркази дилхушӣ ва аттраксиону дигар бозиҳо барои хурдсолон ва наврасону ҷавонон ташкил карда шуда, тозаву озода нигоҳ доштани боғи фарҳангу фароғатӣ таҳти назари ҷиддӣ қарор дорад.